ассалому алайкум дӯстони азиз, ин шабакаи голос мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. дӯстони азиз, чӣ хеле ки ҳамаи мо аллакай огаҳ ҳастем, мутаассифона бинобар сабаби офатҳои табиӣ дар Тоҷикистон ки рух дода гузаштанд, дар натиҷа зиёда аз 500 оила бехонаву дар монданд. Дар ҷои хонаҳои онҳо ҳоло фақат як замини пур аз лой боқӣ мондагӣ аст. Фикр кардем ки дар ин натиҷа ҳам бетараф набошем ва кӯмаки худро бирасонем. ва ғайр аз ин кӯмакҳо дар Тоҷикистон бисёр мешавад. Мо ягонтаи онҳоро ба шумо то ҳоло нишон додагӣ нестем, чи дар давраи Рамазон бошад, чи дар давраи пандемия бошад, онҳоро мо ба набор намегирифтем, вале дар комментарияҳои видеоҳои пешинаи мо ки фақат мо дар Москва кӯмак мекунем, дар Русия, дар дигар зиндонҳо бурдем хӯрока, як 5 зиндонро дар масҷидҳо, хонаҳои ятимон, ҳамин ҷоҳо бисёриҳо навиштанд ки барои чӣ шумо дар Тоҷикистон кӯмак намекунед. Дар як видеоамон гуфта гузаштем ки мо дар Тоҷикистон кӯмакҳои мекардагиамонро дӯстои азиз нишон намедиҳем. Ва барои он ки дигар ҳамин хел гапҳои зиёд нашавад, яктои ҳамин корҳоямонро ба шумо имрӯз пешкаш мекунем ва гуфтанӣ ҳастам ки мо бо ҳамроҳи бародар 3 кам аз хӯрока барои 400 оила ба минтақаи офатзада бурда расонидем. Имрӯз 17 май бурда расонида шуд ва ҳоло ба шумо якчанд наворҳои кӯтоҳ мерасонам, мефиристам. Ассалому алайкум. Айни замон дар назди дафтари кори филиали ширкати Русмостранс дар Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе қарор дорем. Ширкати Русмостранс иқдом гирифтааст ки ба 400 оилае ки аз офатҳои табиӣ зарар диданд, яъне ки обхезӣ дар шаҳри Кӯлоб зарар диданд, кӯмаки худро расонад. Ин ширкат дар ин рӯзҳои вазмини мардуми шаҳри Кӯлоб бетараф намеистад, яъне наистодааст, чуноне ки шумо мебинед, ва кӯмаки худро мехоҳад ба 400 оила дар шаҳри Кӯлоб расонад. маҳсулотҳое ки ширкати Русмостранс ба зарардидагон мерасонад, ин аз қабили орд, равған ва шакар аст. маҳсулотҳое ки барои мардум бениҳоят зарур аст. Инам ба хотири он аст ки ин ягон офати хурдакак нест, хело як вазъияти вазнин аст. Одамҳо бехонаву дармондагӣ ҳастанд. Ин як ҳолате аст ки ба як ҳафтаву 2 ҳафта ин бартараф намешавад. аз амин рӯ ҳамаи нафарҳое ки имконият доранд даъват мекунам ки рафта дар он ҷо дасти кӯмаки худро бирасонанд. дигар ҳоло вақти маҳалбозӣ нест ки ту аз шарқи, ман аз ғарбам, ман аз ин тарафи минтақаи Тоҷикистон, ду аз дигар минтақааш. фикр мекунам ки ҳамаи мо бояд яктан бошем ва аз як гиребон сар барорем. имрӯз он зиёда аз 500 оилае ки аз хонаҳояшон бенасиб мондагӣ ҳастанд, кӯмаки худро, ёрии худро ба онҳо бирасонем. баракати дуниёро дар саршон биреза худоҷон, файзи бараката дар касбу коршон, дар хонашон, тани сият вақти хуш умри дуродшон битавон беғолшон накунад, доимо хушу хурсанд бошанд, бо мо модарорам хел дастгирӣ кунад. Амин. мо миннатдор, ҳазор қалак, ҳазор раҳмат. Амин. байр аз ин ба ҳамаи он нафароне ки барои ҳимояи марзи ватан ҷон бохтанд, ба ҳар як оилаи онҳо низ аз ҷониби ширкати Русмостранс хӯрокаҳо ва кӯмакҳои ғизоию дигар хеле чизҳо бурда расонида мешавад. ҳоло инро ҳам дида истодаем. хулоса гуфтанӣ ҳастам дӯстои азиз ки
шарт нест ки мо ҳамин корҳоямонро нишон бидиҳем, баъд дигарҳо фақат дар комментария ташаккуру миннатдоригӣ бинависанд. хуб аст ки на ташаккур бинависед, на гапҳои қабеҳ. мо шарт нест ҳамаи инҳоро ба шумо нишон бидиҳем. мо шукронаи худованд ҳам дар Русия ва ҳам дар Тоҷикистон то ҷое ки зӯрамон мерасад кӯмакҳои худро ба халқи азизамон расонида истодаем. биёед наворҳоро ба шумо мемонам, тамошо кунед, бубинед, аҳволи мардумро бубинед ва шояд ки бисёриҳо аллакай дар ин мавзӯъ хело дилгир ҳастанд, зиқ ҳастанд, дасти худро, кӯмаки худро аллакай расониданд ва шояд баъзеҳоро ин навори мо сабаб мешавад ки камтар ҳисси ватандӯстияш, ҳисси ғамхорияш нисбати зарардидагон бедор мешавад ва кӯмаки худро рафта дар он ҷо мерасонад. боқӣ аз худованди мутаол дуо мекунем ки ҳамаи моро дар понаи худаш нигаҳбон бошад. ба ҳамаи шумо барои корҳоятон барор мехоҳам дӯстои азиз, худованд нигаҳбонатон то наворҳои оянда. خطی که دیول اون نوار گرفتیم تازه این خط یو تو اینم جورا اینجا پرشید اینجا باسن شد اینجا گاو شد ولی هم دیول هم خیلی چاپاش نشد اگر نمیکردیم اینجا قدین هم دیول اون میخیست لله